Салому алейкум бародаро ай шаҳри Санкт-Петербург ва бисёри бародаро мара савол карданд ки ё хоҳиш карданд ки як бор рафта пурс оё намози Иди Қурбон дар шаҳри Санкт-Петербург хонда мешава ё не. Ба ҳамин хотир бародарҷоном омадам масҷиди Сенная площадь, станция метро Сенная площадь, город Санкт-Петербург ва масъулини ҳаминҷа гуфтанд ки бо сабабҳои коронавирус намози Иди Қурбон дар соли 2021 хонда намешава. Ва ҳамира хотиррасон кардам ки агар ягон хешу табор ё ҳамдиёр ё ҳамшаҳриё ки ҳар як касе ки набошад шумо бародарои шумо дар ҳамин шаҳри Санкт-Петербург бошад ба мо видеоро равон кунем, бисёр хуб мешаванд. Чунки бисёри бародаро аз корхонаҳо ҷавоб мегиранд, ки бисёри бародаро ба хотири намоз шида меоянд, лекин дар инҷа раҳшон наметаванд. Гуфтаистанд ки вазъият безеб барои коронавирус будан манъ кардагиянд. Ба ҳамин хотир гуфтам шуморо хотиррасон кунам. Як бор дигар Иди Қурбон ба ҳар яки шумо мусалмонон муборак боша ва дар ҳаққи мо дуо кунед ва худованд талаб мекунем ки ҳар чӣ зудтар ҳамин касалӣ аз сари мо мусулмонон дур шавад. Худованд ҳамаи моро нигаҳбон бошад. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошем бародарои аҳли ислом.